боздошти 9 сокини Старавшан бо иттиҳоми латукубу таҳқири милисаҳо. дар робита барабуда шудани Шуҳрат Исматуллоев 4 нафар афсарони пешини мақомоти қудратӣ боздошт шуданд. боздошти ҳазорон нафар ҳоҷиёни ғайриқонунӣ дар Саудӣ. дар Қазоқистон як муҳоҷири тоҷик 2 ҳамватанашро куштааст. 9 сокини шаҳри Старавшан бо иттиҳоми латукубу таҳқири кормандони милиса боздошт шуданд. раёсати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд гузориш дод, ки дирӯз 2 июл гурӯҳе аз сокинони деҳаи Лакати Старавшан 3 маъмури милисаро зада, монеъи иҷрои фаъолияти хидматии онҳо шуданд. ба иттилои ниҳод, ҳодиса рӯзи 31 май замоне рух додааст, ки кормандони шуъбаи корҳои дохилӣ дар ноҳияи Старавшан пайи таҳқиқи як хабари оперативӣ дар заминҳои хоҷагии деҳқонии деҳаи Лакат қарор доштанд. ин гурӯҳи сокинони деҳа ба милисаҳо муқобилият нишон дода, гӯё ба кори онҳо монеа эҷод карданд. дар гузориш рӯшан гуфта нашудааст, ки баҳсу ҷанҷоли сокинон бо маъмурини милиса аз чӣ сар зада, кормандони интизомӣ дар ин деҳ чиро таҳқиқ мекарданд. назар ва мавқеи сокинони гумонбар дар латукуби милисаҳо маълум нест, аммо ба иттилои мақомот нисбати 9 нафар бо 3 модда аз ҷумла авбошӣ ва истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимият парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, ҳамчунин алайҳи 18 сокини дигари шаҳри Старавшан бо иттиҳоми майда авбошӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар байни сокинони боздоштшуда мудири як мактаби миёнаи шаҳр ҳам будааст, ки ба гуфтаи мақомот ба ҳамдиҳагонаш кӯмак кардааст. яке аз дастгиршудагон дар баёноташ мегӯяд, ки рӯзи занозанӣ раиси маҳалла ва вакили деҳа низ дар ҷои ҳодиса буданд, вале касе милисаҳоро халос накард, балки занед гуфтаанд. боздошти гурӯҳи сокинони Старавшан барои ҷанҷол бо милисаҳо дар ҳолест, ки шикояту норозигӣ аз рафтор ва сӯистифода аз мақом намудани бархе аз милисаҳо дар Тоҷикистон кам нест. қонуншиканӣ аз ҷониби худи милисаҳо, аз ҷумла латукуб, таҳқир, ғорат ва боздошти ғайриқонунии сокинон зиёдрасонаӣ мешаванд, вале ҳолатҳои кушодани парванда алайҳи кормандони милиса хеле ангуштшумор аст. дар робита барабуда шудани Шуҳрат Исматуллоев, муовини раиси Орионбонк, 4 нафар афсарони пешини мақомоти қудратӣ, ки бо ҷинояткорони собиқадор барои одамрабоӣ ҳамкорӣ карданд, боздошт шуданд. ба иттилои Радиои Озодӣ, яке аз боздоштшудагон афсари собиқи Вазорати корҳои дохилӣ ва оҷонси мубориза бо фасод будааст. гуфта мешавад, бо гумони ширкат дар ин ҷиноят як додситони собиқ низ боздошт шудааст. рабояндагон аз рақамҳои давлатие истифода карданд, ки ба ниҳодҳои қудратӣ рабт доштааст. бо ин гуна рақами мошин кормандони қудратӣ метавонистанд ба талаби пулиси роҳ итоат накунанд ва бо суръати баланд низ бидуни мамонеа ҳаракат намоянд. дар хабар омадааст, ки Исматуллоевро 4 нафар ба мошин савор карда бурданд, аммо чанд нафари дигар ҳам дар ин кор даст доранд. барои он ки монеа пеш наояд, ҷинояткорон барои мошини Hyundai Sonata пешакӣ 11 рақами давлатии махсуси мақомоти қудратӣ омода карданд. гуфтанист, Шуҳрат Исматуллоев, муовини раиси Орионбонк, шоми 23 июни соли 2023 дар Душанбе рабуда шуда, ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон ба самти ноҳияи Айнӣ бурда шудааст. сарнавишти ӯ то ҳол маълум нест. дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон 30 июн Рустам Ашуров, шаҳрванди Тоҷикистонро, ки дар фурудгоҳи шаҳри Кишинёви давлати Молдова дукорманди ниҳодҳои қудратии ин кишварро бо истифода аз силоҳи худи онҳо кушт, яке аз дастандаркорони рабудани Шуҳрат Исматуллоев гуфт. Рустам Ашурови 43 сола ҳангоми даргирӣ дар фурудгоҳи Кишинёв сахт захмӣ шуда дар ҳоли беҳушӣ аст. мақомоти амнияти Арабистони Саудӣ зиёда аз 17 000 нафарро барои кӯшиши адо намудани маросими ҳаҷ бидуни визаи ҳаҷ ба ҳабс гирифтанд. хабаргузори Arab News бо истинод аз гуфтаи раиси кумитаи амнияти Саудӣ Муҳаммад Албассомӣ хабар додааст, ки дар умум 17 615 нафар боздошт шуданд. аз ҷумла 9509 нафар вайронкунандагони қоидаҳои будубош, кор ва амнияти марзӣ, инчунин созмондиҳандагони 105 сафари қалбакӣ ба ҳаҷ дар манотиқи мухталифи шоҳигарӣ боздошт шуда ба ихтиёри додситонӣ дода шуданд. ба гуфтаи Бассомӣ, 202 695 нафаре ки иҷозаи ҳаҷ надоштанд, аз нуқтаҳои вуруд ба Макка ва тақрибан 129 000 мошине ки иҷозаи вуруд ба Макка ва маконҳои муқаддас надоштанд, бозпас баргардонида шуданд. Муҳаммад Албассомӣ гуфтааст, 33 нафаре ки ҳоҷионро бидуни иҷозаи сафар ба ҳаҷ оварданд, боздошт ва ба кумитаҳои маъмурӣ супурда шуданд ва муҷозот хоҳанд шуд.
дар ҳамин ҳол як манбаъ аз Маккаи Мукаррама ба паём гуфт, зоироне ки бо визаи сайёҳӣ ва ё визаи ҳаҷи умра пеш аз мавсими ҳаҷ омада ба Макка даромаданд кам нестанд. ҳазорҳо нафар тоҷикистониён низ ба хотири арзонии сафари ҳаҷ бо визаи сайёҳӣ пеш аз оғози мавсими ҳаҷ ва баста шудани роҳ барои сайёҳон вориди Макка шуданд ва адои ҳаҷи фарзӣ мекунанд. қобили зикр аст ки ҳафтаи гузашта дар Макка ва Мадинаи Арабистони Саудӣ маросими адои ҳаҷи фарзӣ баргузор шуд. Дар он беш аз 2 миллион нафар иштирок карданд. дар Қазоқистон алайҳи як шаҳрванди Тоҷикистон бо иттиҳоми одамкушӣ мақомоти ин кишвар парванда боз карданд ва феълан ин муҳоҷири тоҷик дар ҳабс қарор дорад. бино ба гузориши полиси вилояти Алма-Ато, ҷасади ду шаҳрванди Тоҷикистон дар яке аз хонаҳои шахсии шаҳри Каскелен пайдо шудааст. сардори полиси вилояти Алма-Ата Бауржан Аленов гуфтааст, ки як зани қазоқистонӣ ба мақомот муроҷиат карда аз дарёфти ҷасадҳо бо осори зарбаи корд хабар додааст. расонаҳои қазоқӣ навиштаанд, кормандони полис муайян карданд, ки фавтидагон шаҳрвандони Тоҷикистон солҳои таваллудашон 1989 ва 1996 мебошанд. таъкид шудааст, ки дар пайи гузаронидани амалиёти фаврии ҷустуҷӯӣ макони муттаҳам низ мушаххас ва боздошт шудааст. шахси муттаҳам ба қатл низ аз Тоҷикистон буда 43 сол дорад. мақомоти умури дохилии вилояти Алма-Ато мегӯянд, феълан муттаҳам дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. гуфтанист, миёни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил Қазоқистон баъди Русия дуюмин кишвари пазирандаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон мебошад.